салом алейкум ба ҳамаи духтаракҳои канали ма, ҳамаи дӯсто, азизон, апа хоҳаро, иншоалло ки дар ҳар куҷое ҳастен хубу тансият бошен. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо азизон муборак шава. иншоалло ки рӯзаву намозҳо, тоату ибодати ҳамаи шумо қабули даргоҳи ҳақ боша. иншоалло ба ҳар хоставу нияти хайре ки дорен ҳамамон бирасем иншоалло ва раҳмон. дӯсто, ин видео аз пешаи рамазон гирифтагиём. фурсат нашид ки ман ина чӣ кунам, монтаж кунам монам дар канал. амҷада мо лаби дарё рафта будем дар рӯз, ҳаво афтоби хушрӯ буд. гуфтем як бор лаби дарё бирем. як рӯз пешаи рамазон буд инҷада. нами хел хулоса афтоби хушрӯ камтар хунук буд, не ки бисёр аҷоиб буд. хел беҳад дарёи хушрӯи амҷада. духтаракҳо то охири видеоро тамошо кунен. як намуд макарони осонак барои саҳархӯрӣ тайёр кардем. ҳамроҳ бо ҳам тамошо кунед. иншоалло ки маъқул мешавад бо тайёр карда дар саҳархӯриётон ва барои мо ҳам дуо кунед иншоалло. هذا شهر الغفران يغفر ذنبي رحمن زدني من الإيمان يا رحمن أعن على الصيام أعن على القيام في شهر رمضان يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني أعظني من العصيان. خب دخترک‌ها، این امجدا ما پیاز майда квадрати майда кардам. картошкаро ҳама хел анами хел препаратро истифода бурдагим дадуми чи авқот. анами хел хулоса як такта бо дар вақти чӣ кардан нишон метам. хай аввал роғана рехтам. ма барои ки мефорам ки гӯшт чӣ боша, хушрӯ пухтагӣ боша, ҳама вақт гӯшта пештар як бор меҷӯшонам камтар. барои ҳамон гӯшта дар инҷа наандохтам. шумо дар инҷа хостин андозен. ман пиёз андохтам, ина картошкаро андохтам. инҳоро ҳамаро сирқ мекунам. хай дарша мемонам, хел сирқ мекунам. баъд он хай ина гӯштаро андохтам. хушрӯ сирқ шидан. баъд амихел чиёро рехтам. приправаро андохтам. як такта нишон метим. хай ма намак, амихел як приправаи барои хӯрок амино. баъд ина чеснока андохтам, пудраи чеснока андохтам. баъд амихел картофел як ҳастаи амихели андохтам. паприка андохтам. ами авқота ба фикри ман ами ба мазза ами приправа мекунам. баъд он ами укроп андохтам, укроби қоқа. من زلة لساني أعظني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان. بعد اون ҳамаро хушрӯ кофтам. баъд дарша мондам. ҳеҷ чизи хӯроки осонакай. томата андохтам. баъд аз он дига ҳамихел ки камтар чишид макарон андохтам. ман хай ҳамихел макарон истифода бурдам. ҳар намуда мегӯям макарони
дигар шаклошам ни ҳар намудша дарозашам ни ҳамаи намудша истифода мебарем, фарқ намекунад. хайна камтар ки монда маиму чи хоми ки ғалтид камакак баъд ова андохтам. Ман ова пештар дар тифайл ҷӯшонда будам, ҳамон ова андохтам. баъд дига хел чӣ кардам, кофтума саршам мондам, иққа ки истод камтар агами 10-15 секунд ки истод, баъд чира пилтара пас кардам ки хушрӯ дам бихӯра. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني أعظني من العصيان واعتقني من النيران يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني أعظني من العصيان واعتقني من النيران. این دوستا تمام خوراک ما تیار شد. خیلی دمش انداختم. بعد این 20 مینوت دمون در روی سیم مونده بودم پلیتره. بعد 20 مینوت تیار شد. خیلی خلاصه تیار کنین. در سفری بسیار چیزی به مزه. خیلی بعضا هستن که مکرون شاید که تیز گوش نشوند. در اون حالت با نان قطعی من میخورم رستیگه و مکرونم بسیار مهم. دوستان عزیز، انشالله که ویدیو با شما محقول شده باشه. لایک و پادپیس رو فراموش نکنید. انشالله از این پس هم ویدیوهای خیلی عالی جناب بسیار عجایب می شود. در نواری بعد انشالله که انمی نمود پیتزا آسانه که با نان تیار می شود نشان میتیم. انشالله همراه ما باشید. انشالله انتظار باشید. در پناه الله.